assalomu alaykum do'stoni aziz. Men doktor Sherali bosham. Az 2 mart برای شخصانی که ترس، وهم، nevroz دارند کورسی خود را سر میکنند. کورس 6 هفته دوام میکند. نصیب در درون قوس نوشتم که تا 50 روز. یعنی این چی معنی دارد؟ آن آدمانی که با کورس را پر را میگیرند و در همین توصیه ها را در وقتش اجرا میکنند، در 6 هفته کار رو ادا میکنند. لیکن آن شخصانی که در جریان کورس یکم پرابلم پیدا می شود یا که یکم بیمار می شود یا که اسپید نمی کنند، کورس تا 50 روز دوام می کند. کورس در تلگرام یا اینکه در واتساپ می شود. یعنی آن شخصانی که با من از طرف تلگرام مراجعت می کنند در تلگرام، آن شخصانی که از طرف واتساپ مراجعت می کنند در واتساپ می گذارد. کورس در یگان گروپ یا که کانال نمی شود. یک آدم از نمره تلفن خود یعنی واتساپ یا اینکه تلگرام مراجعت می کند، با خود بیمار من درس ها رو می پرتویم. در 4 یا اینکه در 5 روز درس ها گذرانیده می شود. پیش از کورس را سر کردن حتما باید اول консультация کنم. کاغذهای заключенияҳои назначенияҳои беморро бинам. агар ягон касали опасне набошад, дар курс иштирок карданаш мумкин. 10 то дарс мешавад. дӯстони азиз, агар шумо ба ман бовар накунед, кор накунед. барои он ки агар ба ягон инсон шумо бовар накунед, фоидааш намешавад. номери телеграм мана дар инҷо ва номери ватсап дар инҷо. адреси корам шаҳри Истаравшан, клиникаи Зулайхо. дӯстони азиз, ҳама мақсад дорад. сиҳат шавам, сиҳат шавам, сиҳат шавам. мана ин бошад, натиҷа мебошад. лекин шумо як чизро фаромӯш накунед. ҳамин мақсади шумо як остановкаи якум бошад, ин натиҷаи шумо остановкаи сеюм аст. дар байни остановкаи якум ва сеюм остановкаи дуюм аст ки ин ҳаракати дуруст. ҳаракат накунед, натиҷа намешавад. именно ҳаракати дуруст дар кор. мисол гӯем, агар шумо ваҳму тарс доред, ба пеши духтури терапия ё ки кардиологҳо рафта гаштед, овора шуда истодаед, шумо ҳаракат карда истодаед, лекин ин ҳаракати нодуруст аст. ин хел кардан дар кор не. ҳаракати дуруст ба шумо кӯмак мекунад. мана дӯстони азиз, касе ки нияти дар курс иштирок кардан дорад, муроҷиат кунед. 5-6 бемор мегирам. яъни 15 кас, 20 кас, 10 кас намегирам. 5-6 касро. эълони навбати дӯстони азиз, дар 1 март дар шаҳри Истаравшан суҳбати 3-3.5 соатиро ташкил мекардагӣ ният дорам. яъне 3-4 беморе ки дар ана ҳамин суҳбат иштирок кардан мехоҳанд, ба ман муроҷиат кунитон. 3-4 бемор коғазҳои худро гиритон, ба шаҳри Истаравшан мебиёитон. 1 март вақти суҳбат аз соати 9 то соати 12 то соати 12:30 тақрибан гуфта истодам. бо менависид, аниқ мекунем. 3-4 бемор, 10 касро, 5 касро намегирам. 3-4 бемор. бо ин беморҳо аввал мисол савол ҷавоб карда ташхис монда, баъди ин дар муддати 3 соат ёки 3.5 соат дар бораи невроз гап мезанам, ба саволҳои бемор ҷавоб медиҳам. ин гуна суҳбатҳои калонро аввалин маротиба ният кардам. мумкин дар
ҳафтаҳои оянда ёки моҳҳои оянда ин гуна суҳбатҳои калонро бисёртар кунам. намедонам анакун аз тарафи шаҳри Душанбе ё ин ки вилояти Хатлон ба пеши ман меоянд ёки намеоянд, лекин он одамони шахсоне ки бемороне ки дар вилояти Суғ зиндагӣ мекунад, мисол Истаравшан, Деваштич, Спитамин, Конибодом, Хуҷанд метавонанд ба пешам биёнд. 3-4 бемор мегиранд, 3-3.5 соат насиб суҳбат мекунем. аниқтар карда гӯям, агар ҳам суҳбат мешавад, ба саволҳояш ҷавоб медиҳам ва дарс мегузарам. боз як эълон, дӯстони азиз, он шахсоне ки дар ҳақиқат камбизоат ҳастанд, дар ҳақиқат ба мисол маблағашон нест, ба пешам биёед, агар шуморо бепул консултатсия мекунам. дӯстони азиз, шумо як чизро фаҳмед, саломатӣ аз мошини шумо қимматтар аст. шумо тан мегиред ё тан намегиред, ин кори шумо. аз дигар чизҳое ки мисол хонаю дигар чизу либосу телефон қимматтар аст. аксари мардум мисол барои табобатгирӣ маблағ доранд, лекин боз гуфта истодам, дар ҳақиқат он одамое ки камбизоат ҳастанд, ҳамин документи камбизоатии худро қати худатон гиред, ба шумо консултатсияи нимсоатӣ ёки консултатсияи 40 дақиқагӣ, 50 дақиқагиро бепул карда медиҳам. ҷои корам дар шаҳри Истаравшан. сиҳату саломат бошед. шахсоне ки ният доранд, нияти онлайн ё ин ки нияти ба ҳамин ҷа якуми март ба Истаравшан омадан, муроҷиат кунед. рахмат.